соҳаи чорводорӣ яке соҳаи хуб аст. Шумо бояд ки барои худатон аниқ кунед ки кадом соҳаш қати меред, кадом роҳаш қати шумо меравед. Чунки ки роҳаш беҳад бисёр, чӣ гуфтани гапам, ё ки шумо фермаи ширӣ мекунед, ё ки фирмаи гӯштӣ. Ҳар душа кардан нағз не. Шумо бояд ки якташа кунед. Ё фирмаи ширӣ, ё фирмаи гӯштӣ. Вақте ки ё гӯштия қапида ҳавая зиёд карда раведу, то ахираша ларокҳои гӯштии сентра худтон ба якта кушеду тақсим карда додан гиред. Як қисми мондагӣ ки мисол дигар чизаша калбасни сехҳои дигар чӣ методед, маржатон зиёдтар мешад, коратон нағз мешад. Як қисми бо мемонед консервам кунед мешад. Ин беҳад хуб. Агар ки ҳамин линия ба дута сета ҳар як этапаш ба партнёри хуба ёбеду, ҳар як ҳам қати кор кунед, вай мешад, кластер мешад, горизонтални цепочка ценности зиёд шуда мебаровад, кортон ҳамин хел мешад. Агар ки гӯштиш баравед, агар ки шириш баравед, ҳамин хел.